салом тамошобинони азиз. мо дар зиёд барномаҳои худ чеҳраҳои шинохтаеро даъват мекунем ва аз зиндагиву кору пайкори онҳо суҳбат мекунем. меҳмони имрӯзаи барномаи мо яке аз нафаронест, ки то ҳол намедонад падару модари аслияш кист. аз он падару модаре ки ӯро ба воя расонданд хеле ранҷҳои зиёд кашидааст. ин нафар Боева Фирӯза. шуморо ба барнома хушомадед бигӯем. салом алейкум ака ва ташаккур ки маро дар барномаи худ даъват намудед. то ҷое мо фаҳмидем шумо ҳатто намедонед ки падару модари аслиятон кист ва шуморо дигар нафар калон ба воя расонидааст. мехостем дар ин бора каме мегуфтед. аз даврони ҳамон таваллуд шудан то чӣ гуна огаҳӣ доред? рости гап, ман аввал то айёми 13-солагиам бениҳоят зиндагии хуб буд ҳамроҳи падару модар ва ман бениҳоят дар оила аз сабабе ки як духтар будам бениҳоят эрка будам ва модарам, падарам ба ман меҳрубонӣ бениҳоят хуб мекарданд ва бо сабаби нофаҳмоии зиндагӣ падару модарам аз ҳамдигар яъне ҷудо шуданд ва дар ҳолате ки модарам аз падарам ҷудо шуд, ман бениҳоят мехостам ки бо модарам бошам ва дар ин ҳолат падарам монеа гашт, ки мақсад ту ба Русия меравӣ, ин кас духтар аст, хурд аст, дар ин ҷо таҳсил мекунад ва падарам розигӣ дод, ки бо ман истоду кае ки омадӣ мақсад баъд духтаратро. яъне баъд аз ҷудо шудани падару модаре ки шуморо ба воя расонданд, модаратон ба Русия сафар карданд? барои муҳоҷирати меҳнатӣ рафтанд, чунки аллакай онҳо дар зиндагӣ танҳо буданд ва хулас вақте ки ман барои модарам бисёр ранҷ мекашидам, чунки барои як духтарчаи 13-сола ин аз дурии модар бениҳоят вазнин буд ва аз ҳамин сабаб рӯзҳо яъне гирья мекардам ё ки барои модарам бисёртар ӯро суроғ мекардам. Падарам як рӯз ба маро шинонду, гуфт мақсад духтарам, ин гирьяҳову ин ранҷҳо, ин азобҳое ки то аз дурии модар мебинӣ, ин яъне арзанда нест. Ман каме аз сабаби хурд будам, ин ба ман як тааҷҷуб шуд, ки барои чӣ падарам ба ман чунин сухан мегӯяд. ва вақте ки пурсон шудам, падарам ба ман гуфт, ки яъне он модари аслии ту нест ва ман то ҳол аз модарам ягон шаку шубҳае надоштам, ки чунин яъне шубҳа дар дилам бошад, ки он кас модари ман нестанд. баъд ростӣ дар аввал бовар накардам ва падарам оиладор шуд. баъд аз рафтани модарам 2 моҳ гузашт, падарам оиладор шуд бо як зане, ки ӯ як кӯдак дошт, яъне писарча дошт, 2 сола буд ва на он писарча медонист, ки ин кас падари ӯ нест ва на ман медонистам, ки модари ман ҳаст ё нест. ва вақте ки падарам ба ман ин суханро гуфт, ман бовар намекардам ва вақте ки модарам ба ман занг мезаданд ё ин ки мехостам бо ман дар суҳбат шаванд, падарам ба ин монеа мегашт ё метарсид шояд, ки ман ин суолро аз модарам мепурсам. вале ман аз сабабе ки бениҳоят ба модарам меҳр доштам, ҳар вақте ки бо модарам суҳбат кардан, яъне иҷозат медод падарам, телефонро мегирифтаму гирья мекардам, дасту поямро меларзид, ки ман мақсад ҳамон сухан ба хотирам меомад, вале модарам медонистам, ки барои ман рафтааст, яъне азобе ки мекашад дур аз оилаи худ, яъне дур аз модараш, ки дар он вақт модараш раҳматӣ зинда буданд. вале ҳамаи инро нигоҳ накарда, барои як зани танҳо ин бениҳоят сахт аст, ки дур аз ватани худ, дур аз фарзанди худ яъне кор кунад. баъд хулас вақте ки падарам оиладор шуданд, муддати 3 моҳ ё 4 моҳ бо ҳамсари худ зиндагӣ карданд ва онҳо ҳам низ ба Русия сафар карданд. ҳам падару ҳам модаратон? бале, бале. ва дар ҳолате ки ман дар он ҷо мондам, бо зани падарам, яъне модарам дар он ҷо зиндагӣ мекардем. танҳо падаратон ба Русия рафту? модаре ки вай буд? онҳо истоданд ва падарам ба он кас бовар карданду маро дар онҳо супориданд ва дар вақте ки падарам дар Русия буданд,
ман дар тӯли як соле ки падарам дар Русия буд, ҳамагӣ як маротиба бо падарам гап задам ва бо модарам умуман гап назадам. яъне моинда вай ҳамсари падаратон иҷозат намедод ки бо он суҳбат кунед? Яъне аз сабабе ки рақамҳои падарам рақамҳои Тоҷикистон дар дасти он кас буданд, вақте модарам мехост бо ман дар тамос шавад, ман аз ин хабар надоштам ки модари ман занг мезанад ва доимо он кас ба ман мегуфтанд ки яъне ту ба модари худ дар кор нестӣ ки мақсад ба ту занг намезанад. ва ман аллакай ҳамин шубҳа, ҳамон сухане ки падарам ба ман гуфта буд, ҳамон аллакай шубҳа дар дилам пайдо шуд ва бениҳоят сахт буд вақте ки модарам медидам ки чӣ хел ӯ бо фарзанди худ меҳрубонӣ мекунад ва чӣ хеле бо ман бадрафторӣ мекунад, дағалона суҳбат мекунад ва ин барои ҳар як фарзанд бениҳоят сахт аст вақте ки аз меҳри падару модар дур ҳастӣ ва мебинӣ ки чӣ хел духтарони дигарро падару модарашон меҳрубонӣ мекунанд ё ин ки дар пеши чашмам медидам ки яъне бародари хурдакаке ки аз моиндарам буд, он кас чӣ хел фарзандашро дӯстдорӣ мекард, меҳрубонӣ мекард, ба ман як аллакай дарди сахт буд. ва дар ин тӯли як соле ки падарам дар Москав буданд, онҳо ҳамагӣ як бор бо ман суҳбат карданд ва чӣ хеле ки падарам аз ман кинаи ба дил дошт ва худ намедонистам сабабаш дар чист. вақте ки падарам аз Русия омаданд, аллакай занашон аз падари ман як писарча ба дунё оварданд ки писарча аллакай 3 моҳа ё 4 моҳа гашта буд ки ман худ бо вуҷуди дар ҳамон ҳолат аллакай ман синфи 4 тамом карда истода, 5 гузашта истода будам. бо вуҷуди он хурдӣ ба хурдии худ нигоҳ накарда, ман кӯдак, яъне он кӯдакҳоро бонӣ мекардам, чун апае ки ҳақиқатан аз як хуну як пӯстанд, ба онҳо бениҳоят меҳр доштам ва вақте ки падарам аз Русия омаданд, аз сабабе ки он кас фарзанддор шуданд, чунки якка фарзанд ман будам, писардор шуданд, бениҳоят шод гаштанд ва омаданд бо писарчаи калонияш ки аз занаш буд салом карданду онро ба оғӯш гирифтанд ва писарчае ки нав ба дунё омада буд ва вақте ки ман дар ҳамон ҷо истодагӣ, падарам хеле як нигоҳ карданду нигоҳе ки бадқаҳр, гӯё ки аз ман ранҷида бошанд ё ин ки ман ягон кори хато карда бошам. баъд ана ҳамон саволҳо, ана ҳамон ранҷҳое ки дар зиндагӣ то ба имрӯз ба кас намегуфтам, аз ҳамон рӯз шурӯъ гашт. вақте ки фаҳмидед ки модари аслиятон инҳо нестанд, модаре ки шуморо таваллуд кардааст, дар куҷо шуморо гузоштааст ва ин падару модаре ки ба воя расонданд, шуморо аз куҷо гирифтанд? ростия ка ман аз суҳбати амин оила, яъне ман то ҳол аз даҳони модарам, яъне тӯли 21 сол мешавад ва ман аз синни 13 солагиимро медонам. модарам боре ба ман ин суханро гуфтагӣ нест, вале ман ҳам аз он кас суол накардам ва мувофиқи гуфтаи падарам, вақте ки аллакай ман синфи 8 хондам, муфассалтар ба ман инро фаҳмонданд. аз сабабе ки ранҷҳои зиёд кашидам, аз сабабе ки дардҳои зиёд кашидам, дурӣ аз модар, суханҳои сарди падару яъне ҳамсари ӯ ва инчунин ҳатто то лаҳзаҳое буд ки мехостам барои ҳамеша аз ин дунё яъне худро нест кунам ва ягона он сабабе ки маро зинда нигоҳ дошт ва то имрӯз дар пои худ рост истодам ва сабр кардам, ин модарам буд ки ман хостам он кас биёянду бубинам ки он ҳам ба мисли падарам бо ман рафтор мекунад ва ба умеде ки як рӯз ин рӯзи бад сипарӣ мешавад. ана ҳамин рӯзро интизор будам. Медонистам ки як рӯз ҳамон рӯз меояд ва ба умеди ҳамон рӯз сабр мекардам. ва вақте ки падарам, ман дар синфи 8 мехондам, падарам бо ҳамон ҳамсараш мехостанд ки кӯч банданд ба наздикӣ холае ки ана ҳамин модари худ ки дар Москав буданд. модаре ки шуморо ба воя расонданд? бале, модаре ки маро ба воя расонданд, хонаи холам, яъне ҳамсоягии онҳо ба хона гирифтанд. баъд ман
пеш аз он ҷо рафтан падарам ба ман таъкид кард, ки яъне вақте ки ман қатъи ҳамроҳи падарам будам, падарам иҷозат намедоданд, ки аъзои оилаи модаре ки маро ба воя расондааст маро ба аёдат биёянд, яъне ба ин иҷозат намедоданд. шумо намерафтед ба дидорбинии онҳо? Не, намемонданд падарам. мегӯям, ки ҳатто модарам занг мезаданд, бисёр лаҳзаҳо намемонданд, ки бо ман ҳамсӯҳбат шаванд ва танҳо рӯзи таваллудам, ки модарам занг мезад, ҳамон рӯз ман вақти телефонро мегирифтам, онҳо дар наздам буданд. Вақте модарам суол мекарданд, вақте занг мезаданд, падарам мегуфтанд, ки яъне Фирӯза худ намехоҳад бо ту гап занад. яъне монагӣ аз тарафи падаратон буд? Бале, падарам ба модарам чунин мегуфтааст. Вақте ки ман рӯзи таваллудам модарам занг мезад, телефонро мегирифтам, баъд модарам аз он тараф суол мекарданд, гирья мекарданд, ки барои чӣ намехоҳӣ бо ман ҳамсӯҳбат шавӣ. ман худ дар ҳайрат мемондам, ки ин сухани ман нест, мақсад ин суханро ман нагуфтам. ва аллакай аз чашмонам ашк ҷорӣ мешуд, ки чӣ хел сухане ки ман нагуфтам, ман дар ҳасрати овози модарам ҳастам, онҳо чунин сухан мегӯянд. баъд вақте ки ба ҳамон ҷо кӯч мебастанд, яъне ҳамсараш, пешакӣ падарам ба ман фаҳмонданд, ки вақте ки ба он ҷо рафтем, аз хона берун намебароӣ, мабодо туро холат набинад. баъд ростӣ ҳамсояӣ бениҳоят наздик будем. Вақте ки кӯдакон, яъне бародаронам бозӣ мекарданд, ҳамон дарвозаи хона кушода буд. ҳамон дарвозаи хона кушода буду ва ногаҳон писари холам, ки аз ман 2 сол хурдтар аст, ба ҳамон тараф мегузараду маро мебинад. ва вақте ки ӯ маро мебинад, аллакай ба холаам мегӯяд, ки Фирӯзашон дар ҳамин ҷо зиндагӣ карда истодаанд. ва вақте ки ман бо духтари холаам, писари холаам ҳамсӯҳбат шудам, ҳамсари падарам инро мебинад ва ба падарам мегӯяд. ва аллакай ҳамон ранҷуҳову ҳамон азобҳое, ки ҳамон лаҳза ман барои як суҳбат кардан бо духтари холаам, бениҳоят падарам ғазабнок шуданд ва дар он ҳолат вақте ки падарам бениҳоят асабӣ шуданд ва боре ба сӯи ман даст набардошта буданд, то он даме, ки ман як духтар будам. ростӣ бениҳоят дар ҳамин ҳолат қаҳр кардам. баъд хостам, ки ба хонаи ё холам ё ба хонаи бибиам равам, ки наздик буданд дар ҳамон шаҳри Ваҳдат. ва вақте ки ман мехостам ба он ҷо равам, падарам аз ин огаҳ гаштанд ва сади роҳи ман гаштанд бо ҳамон хешу таборони ҳамсараш. вақте ки маро ба хона оварданд, аз ман суол карданд, ки барои чӣ ту аз хона баромадӣ? ва ман гирья кардаму гуфтам, ба назди модарам меравам. ва амхел падарам сахт ба тарафам дод заду гуфт, онеро ки ту модар мегӯӣ, ӯ модари ту нест. ва рафта аз даруни ҳамон ҳуҷҷатҳо як варақеро овард, ки дар ҳамон варақ дарҷ гардида буд, ки ҳамон санаде буд, ки яъне падару модари аслиам онро имзо карда, ва дар ҳолате ки ман ба дунё омадам ба мисли суханҳои падарам, дар ҳамон ҷо баъд ба ман муфассалтар падарам фаҳмонд, ки ту дар вақте ки таваллуд шудӣ дар шаҳри Ваҳдат, яъне ҳамон беморхонае, ки дар шаҳри Ваҳдат қарор дорад, дар ҳамон ҷо вақте ки таваллуд шудӣ, падару модаре ки туро ба воя расонданд, онҳо амин яъне санадро имзо карданд, ки касе ки фарзанд надорад тавонад амин духтари моро гираду калон кунад. шумо намедонед ки падару модаратон аз шаҳри Ваҳдат ҳастанд ё аз дигар ҷо? вақте ки ман аз падарам пурсон шудам, ки онҳо аз куҷо ҳастанд, ки ҳастанд, падарам танҳо ба ман ҳамин гуфтанд, ки онҳо аз Ваҳдат нестанд ва онҳо зинда нестанд. гуфт онҳо аллакай мурдаанд. ва ман аз зинда будану набудани онҳо яъне на ҷустуҷӯ кардам, на хостам, ки ҳамон кас пайдо шавад. яъне дар чандрӯзагӣ онҳо туро тарк карданд? ба гуфти падарам, онҳо ҳамон лаҳзае ки маро
ба дунё овардан, ҳамон рӯз он санадро имзо кардан ва вақте ки ман 5 рӯза шудам, баъд вақте ки ҳамон як ҳамшираи ҳамон беморхона бо ҳамин хешу таборони модарам хешу таборӣ доштанд, ба модарам мегӯянд ки мақсад ту аллакай тӯли 10 сол мешавад зиндагӣ дорӣ ва фарзанд надоред. Амин духтарча яъне 5 рӯз мешавад ки бекас аст дар ҳамон беморхона, метавонӣ ки ӯро тариқи қонунӣ гирифта мақсад калон кунӣ, чун санади тасдиқкунанда дорад он кӯдак. Баъд модарам ба падарам мегӯяд ки мақсад рафта ҳамон духтарчаро гирем. Ба гуфти холаҳое ки имрӯз яъне апай модаре ки маро ба воя расонданд, холам мегӯяд ки дар аввал падарат зид буд ва падарам мегӯяд ки вақте ки ман туро пайдо кардам, модарат зид буд. Ва падарам гуфт ки яъне аз гирифтани шумо дар беморхона аввал падаратон мегӯяд ки модарат зид буд, модарат мегӯяд падарат. Ва модарам дар ин бора ягон сухане нагуфтааст. Бале, модарам то ҳол медонад ки ман медонам, лекин барон намеорад ки ман ин суханро медонам ё намедонам. ба фикри шумо ҳамаи ин аз сабабе ки ҳамсари падаратон бад мекард бошад ё меҳри падаратон ҳам дигар гум шуда буд? Меҳри падар гум шуда буд. яъне аз хуни худ ки фарзанд дошт дигар? Бале, дигар он нигоҳҳое ки ба меҳр ба ман нигоҳ мекарданду он меҳрубониҳое ки дар айёми хурдсолӣ ба ман меҳр медоданд. Рости дар айёми хурдсолӣ бештар падарамро дӯст медоштам. Ба ман савол медоданд дар мактаб, дар мисол овони хурдӣ ҳама савол медиҳад ки падаратро дӯст медорӣ ё модаратро. Ман доимо падарамро интихоб мекардам. Мегуфтам ки падарамро. Хулас бениҳоят падарам меҳри зиёд медоданд. Ва баъзан яъне лаҳзаҳое мешуд ки ман мехостам ки ба ягон ҷо ба тамошо равем ё ягон чӣ. Модарам мегуфтанд ки ҳаво сард аст, мақсад бемор мешавӣ. Падарам сардии ҳаворо нигоҳ накарда, яъне он сухане ки аз таҳони ман мебаромад, он тамоми хостаи шуморо иҷро мекард. Бале, ва ин барои як духтар бениҳоят сахт аст ки муддати як ё 2 моҳ бениҳоят аз ҳамаи ин меҳру дар муддати 1-2 моҳе ки баъд аз оне ки падаратон зан гирифт, ин ҳама меҳр гум шуд? Бале, ҳамаи. айни ҳол бо кӣ зиндагӣ доред баъд аз бозгашти модаратон аз Русия? Модарам дар синфи 8 мехондам. Моҳи январ буд ки бо сабабҳое ки хеле ки ба ҳама маълум аст, яъне аз сабаби ҳуҷҷатҳо хуб набуданд, модарамро тӯли 1 сол барои 1 сол яъне модарамро ба Тоҷикистон равон карданд. Ва вақте ки модарам ба Тоҷикистон омад, дигар барои рафтан аллакай медонист ки духтараш калон шудааст ва нахост ки дубора ба Русия сафар кунад. Ва вақте ки ҳамон шабе ки яъне 26 январ буд, вақте бо аҳли оила яъне бо аҳли оилаи падарам нишаста будем, ногаҳон телефон шуд. Вақте ки садои телефон мешуд, ман вуҷудамро ларза мегирифт ки оё модарам бошад. Бале, баъд рафта телефонро овардаму дидам ки рақамҳои Тоҷикистон аст. Бале, ва умедам канда шуд. Гуфтам ки модарам бо рақамҳои Русия занг мезанад. Вақте ки телефонро ба падарам додам, падарам суҳбат карданд, салом алейк карданд. Баъд гуфтанд ки ҳа, дар пешам аст. худ ҳайрон гаштам ки киро мегуфта бошад. Вақте ки телефонро падарам ба ман дод, амахе телефонро гирифтаму алло гуфтан аз он тараф модарам. Аллакай ашк аз чашмонам ҷорӣ шуд ки модарам омадааст. ин дар Тоҷикистон модаратон омадааст? Бале, ҳамон шабе ки модарам омад, ҳамон шаб занг мезананд. Баъд ба падарам гуфт ки паго духтари маро гирифта биёр. Баъд падарам бегоҳ гуфт ки меравӣ? Баъд ман гуфтам ки бале. яъне интизори пазмони модаратон буд? Бале, ҳамон шаб медонед барои ман як шабе буд ки фикр кардам 1 сол гузашт.
то чанд ба соат менигарам. бале умуман чашм ба чашмам хоб наомад. хоб накарди тамошобине. як намудам хеле шод гаштам ки фикр кардам ки амин як паррандае ки аз қафас озод мешавад. бароям ҷолиб буд ки модарам вақте ки ба Русия рафтан ман 13 сол доштам ва дар он замоне ки модарам рафтан ва фикр кардам модарам чӣ гуна шуда бошад, модарам маро чӣ хел ба оғӯш мегирифта бошад. он ҳама ранҷу он ҳама суханҳои баде ки дар айёми модарам набудам, падарам ё ин ки дигарон ба ман мегуфтанд, ҳамаи онҳо фаромӯш гаштанд. ва ҳама аз вақте ки фаҳмид модаратон меояд, ҳама дарду ғусса як тараф, дидори модар як тараф. вақте ки ман модарамро дидам, як ҳиссе ба ман буд ки намедонистам, яъне ба забон гуфта намешавад. ва модарам маро ҳамзамон диду ашк рехт ва дар он ҳолат фикр кардам ки тамоми ҳамин дороии ҳамин дунёро ба ман доданд. хушбахтарин духтари дунё. вақте ки модарамро ба оғӯш гирифтам, фикр кардам ки як машоми бӯи баҳор ки дар фасли баҳор як бале як хеле фазои хуб аст, ором аст, осуда аст. ва вақте ки модарамро ба оғӯш гирифтам, танҳо як суол ба дилам омад ки наход амин оғӯше ки маро гирифтааст ба ман ҳамон суханҳои падарам ба ёдам омад ки наход ки ҳамин меҳру ҳамин пазмониҳо танҳо аз тарафи ман набудааст, аз тарафи модарам ҳам будааст, наход ки ҳамин кас модари ман набошад. ва ман боре чунин фикр накардам. вақте ки модарам ба хона маро даъват карданд, вақте ба хона рафтем, модарам аз ман аввалин чизе ки пурсон шуд ҳамин сухан буд ки бачам барои чӣ намехости қатъиман гап занӣ? ана ҳамин сухан аллакай нафрати маро ба ҳамон рӯзои гузашта овард. баъд модарам ҳамон вақт ба ман як сухан гуфт ки вақте калон мешавӣ, ҳаминро ҳеҷ вақт аз ёда набарор ки ту духтарӣ, ту фарду шавҳар мекунӣ, вақте сухани хонаи шавҳаратро ба хонаи ман овардӣ, ин аллакай як хислати бад аст ки сабаб мешавад ки зиндагии чанд нафар вайрон шавад, сабаб мешавад ки чанд кас аз рӯи ин сухани ту осеб бинад. ва ман ҳамон сухани модарам дар ёдам нақш баста буд ки вақте ки модарам ба ман суол карданд, гуфтанд ки барои чӣ ту намехости ки бо ман гап занӣ? на падарамро хостам дар назди модарам ганда кунам, на хостам ки сухани хонаи падарамро ба хонаи модарам биёрам. танҳо бо як ҷавоби модарамро додам, гуфтам ки аз сабабе ки пазмонатон шуда будам, намехостам ки ҳам шуморо зиқ кунам, ҳам худ зиқ шавам. ва ҳамин баъд аз ҳамин ҷавоби ман, модарам дигар ба ман дар ин бора суол накарданд. вақте ки ба назди модаратон рафтед, дубора ба назди падаратон боз баргаштед? ба ман падарам 4 рӯз иҷозат дода буданд ки бо модарам бошам. аммо 4 рӯз бениҳоят дар назарам зуд гузаштанд. ва рӯзе ки ман бояд модарам маро ба назди падарам меовард, ранги як паррандае ки бале ва чӣ хеле ки дасту панҷа мезанӣ барои ба озодӣ баромадан, вале намедонӣ ки дар поят занҷир аст. ман ҳаракат мекардам, вале намешуд. вақте ки ба хона баргаштам, падарам дар кор буду, аммо ҳамсараш ба ман гуфт ки бо модарат дар бораи мо ғайбат кардем. баъд ман гуфтам не, модари ман чунин феъл надорад. вақте ки ман ба хонаи падарам омадам, модарам ба ман рақамҳои телефонашро дод, гуфт ки мақсад рақамҳоро ҳифз куну, ё аз телефони ягон шинос амон мактаб, ё аз телефони мисол ягон наздикон ба ман дар тамос шав. баъд вақте ки ман аллакай дар синфи 8 мехондам, вақте ки омадам 4 моҳи дигар мактаб монда буд, бо модарам дар суҳбат будам, яъне тез тез бо модарам суҳбат мекардам
ва вақте ки ҳамон охирон имтиҳон буд, вақте имтиҳони давлатӣ буд, ман охирон имтиҳонро супоридам ва модарам занг задам, гуфтам ки ман аллакай мактаби яъне таҳсили синфи 8-ро тамом кардам. Ва модарам ҳамон шаб ба падарам занг зад ки духтарамро гирифта биёр. Ва падарам ба ин монеа шуд. Ва бегоҳ падарам омад хонаву бениҳоят маро сарзаниш карданду ва чунин суханҳо гуфтанд ки агар ту ба назди модарат равӣ, модарат туро аз синфи 9 бароварда ба шавҳар медиҳад ва модарат ва аъзои оилаи модарат туро азоб медиҳад. ва ман новобаста аз ин ки аллакай ман ҳамон ранҷу ҳамон азобу ҳамон дуриро як бор кашидам муддати 4 сол, аллакай барои ман тарс надошт. хостам ки чизе ки дар насибам бошад ба он ҷо равам. ва ман ягона сухане буд ки меравам, гуфтам ба назди модарам меравам. вақте ки ман ба назди модарам омадам, аллакай ман ба синфи 9 бояд мегузаштам ва дар синфи 9 таҳсил карданро оғоз кардем ки бар аз имтиҳон ба назди модаратон рафтед? бале, ба назди модарам омадам ва 3 моҳи таътили тобистонаро дар назди модарам гузарондам бениҳоят хуб хурсандона. ва ба дидорбинии падаратон мерафтед дар ин 3 моҳ? дар ин 3 моҳ не, намерафтем ва як бор ё ду бор ба он кас занг мезадам телефони. Ман худ занг мезадам, онҳо занг намезаданд. баъд вақте ки ман дар синфи 9 моҳи октябр буд, 14 октябр буд, ба беморӣ яъне гирифтор шудам ки ҷарроҳӣ кардан ва ҳамон лаҳзае ки ман дар беморхона дар утоқи ҷарроҳӣ будам, ҳама наздикони модарам ба модарам гуфтанд ки ба падараш занг зада бигӯ ки ӯ дар беморхона аст ва ӯ падараш ҳақ дорад ки дар ин ҷо дар бари ту бошад. вақте ки модарам дар ҳамон ҳолате ки ман дар утоқи яъне ҷарроҳӣ будам, ба падарам занг мезананд, мегӯяд ки ами хел ҳодисаро мефаҳмонад, падарам мегӯяд ки ман вақт надорам барои рафтан. баъд вақте ки ман ба ҳуш омадам, аз модарам суол кардам ки падарам наомад, ки модарам гирья карданду гуфтанд ки не. ва ҳамон лаҳза аллакай ҳуҷҷатсупорӣ барои маркази миллии тестӣ оғоз гашта буд. ба коллеҷо? бале, ба коллеҷо. ман хостам ки аз синфи 9 баромада таҳсил кунам ва модарам ба ман ихтиёрӣ ҳамон интихоби касбро ихтиёрӣ кард ки духтарам мақсад кадом касберо ту интихоб мекунӣ, ман зид нестам. чунки оянда ту бояд барои худат як шахсе шавӣ ки ту дар барат на бародар дорӣ, на хоҳар дорӣ ки мисол ба дастсари ман ҳамроҳи ту бошад. ва ман ҳамон сол ба коллеҷи омури шаҳри ваҳдат ҳуҷҷатҳоямро супоридам тариқи маркази миллии тестӣ. ман ройгон ба он ҷо дохил шудам дар ихтисоси ҳисобмуҳосибӣ, таҳлил ва назорат ва тӯли 4 сол ман дар он ҷо таҳсил кардам буҷавӣ, яъне ройгон, ва дар курси 3 будам. ба ман пешниҳод карданд ки озмуни стипендияи президентӣ аст ва агар фирӯза хоҳӣ дар ҳамон озмун агар ба худ бовар дошта бошӣ, иштирок кун. ба худ бовар доштам ки ман аз уҳдаи ин мебароям ва ба озмун вақте ки ман рафтам, аз тамоми фанҳо дар он ҷо саволи тестӣ буд ва 3 намуд, яъне 3 тарз диктант буд: забони русӣ, забони англисӣ ва забони тоҷикӣ. вақте ки мо экзаменро супоридем, баъд аз 1 моҳ натиҷаи озмун муайян шуд ки аз ҳамон дар шаҳри ваҳдат 3 коллеҷ аст: коллеҷи сайёҳӣ, омӯзгорӣ ва коллеҷи тиббӣ ва коллеҷи мо ки коллеҷи омури шаҳри ваҳдат. аз ҳамон 3 коллеҷ мо 2 нафар донишҷӯ, аз байни ҳамон қадар донишҷӯён, 1 нафар донишҷӯ ман аз коллеҷи омур ва 1 нафари дигар соҳибаи иззат ки иштирокчи он кас ҳам иштирокчи ғолиби озмуни фуруғҳисоби доноӣ ки мо ҳарду дар ин яъне озмуни стипендияи президентӣ муваффақ гаштем. хулас ҳамаи ин дастовардҳо, ҳамаи ин ҳамон заҳматҳое ки ман то имрӯз кашида истодаам ба хотири модарам аст ки ба модарам бисёриҳо мегуфтанд ва худ фаҳмидам бо гӯши худ ки ба модарам гуфтанд ки
ин рӯзе мешавад ки туро партофта меравад ва ин рӯзе мешавад ки сари туро дар назди ҳама хам мекунад. вале ман ана ҳамин суханҳоро ба худ як нанге гирифтам ки модари ман дар назди дӯсту душман сархам нашавад. охирон дидоре ки бо падаратон буд ҳамон синфи ҳашт будед ҳамон ҷо ё баъдан чанд сол падаратонро надидед? Не, охирон дидор он вақт набуд. вақте ки ман фаҳмидам ки падарам бемор аст, ба ёдадашон рафтам. як ҳамон соле ки ман чорум курс будам. Як сол 4 сол надида будед? 3 сол надида будам. 3 сол надида будед ва ҳангоме ки чорум курс будед чанд сол буз надидед боз? тӯли 1 сол мешавад. меҳр доред нисбаташон? албатта, чаро не. мегӯянд ки сад агар падар ранҷ ҳам диҳад, вале он кас падар ҳастанд, мегӯянд бадии касро дида хубиашро ҳеҷ гоҳ фаромӯш макун. ва дар ҳолате ки онҳо ба ман чунин яъне сахтиҳоро раво диданд, ман аз онҳо кинае ба дил надорам. агар падару модаре ки шуморо ба дунё оварданд пайдо шаванд, онҳоро низ қабул мекунед? Не. ҳатто дидан намехоҳед? чаро? ростӣ баъзан вақт лаҳзаҳое ки аз наздиконам мешунавам ки ба ман амин суханро мегӯянд ки туро модарат партофтааст, туро падарат партофтааст ва ту ба онҳо дар кор набудӣ ва ту худ намедонӣ ки санаи таваллуди аслии ту кай аст. ба ман ин суолҳо аз яъне ҳамон 13-солагӣ буд ки барои чӣ, чаро. вале ҷавоби ҳамаи ин танҳо як чиз аст барои худ. шояд ба онҳо дар кор набудам. агар дар кор мешудам, ягон модар намехоҳад ки аз ҷигарбанди худ дур бошад. шояд дили онҳо аз санг буд ки шояд зиндагӣ маҷбур карда бошад. баъд аз агар биёянду сабабашро бифаҳмонанд, шояд мушкилоти зиндагӣ ё чизи дигар, шумо онҳоро мебахшед? ман як одате дорам ки бадии касеро ба дил намегирам. шояд бубахшам, вале онҳоро барои падару модарам будан қабул накунам. барои дидорбинӣ розӣ мешавед? чунки ман барои худ танҳо як чизро медонам ки ман як модар дорам ва он ҳам ҳамин модаре ки маро ба воя расонд. муҳим таваллуд кардан нест. имрӯз модаратон ҳамсар доранд ё на? бале. бо он нафар дар куҷо зиндагӣ дар шаҳри Душанбе? бале, дар шаҳри Душанбе онҳо зиндагӣ мекунанд ва он кас низ ба ман бениҳоят, ман он касро падар садо мекунам, чунки ӯ маро аз фарзандони худ камӣ намедонанд ва он кас соҳиби маълумот ҳастанд, яъне филологи хуб ҳастанд ва бениҳоят дар самти ҳамин таҳсил, илм бениҳоят онҳо маро сахт мегиранд ва то имрӯз онҳо дар пушти ман ҳастанд барои ҳар як кор, ҳар як фаъолияте. чанд сол боз бо онҳоед? тӯли 3 сол мешавад. фарзандони онҳо шуморо бад намебинанд? Не, онҳо аз ман калон ҳастанд, яъне оиладор ҳастанд аллакай ва онҳо маро ҳамчун хоҳари худ медонанд ва ман онҳоро бисёр намебинам. то ягон ҷашну маросимҳои оилавӣ нашавад намебинаму, лекин онҳо бениҳоят бо ман хуб рафтор мекунанд ва онҳо доимо ба ман мегӯянд ки ту фикр накун ки танҳо ҳастем, мо доимо дар барат ҳастем ва ҳамин суханҳои онҳо маро дубора ба зиндагӣ давом додан, идома додани зиндагии рӯҳияи тоза мебахшанд. имрӯз дар куҷо кор ва фаъолият доред? айни ҳол ман баъд аз хатми коллеҷ ба донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкорӣ ба идомаи таҳсил оғоз кардам дар курси дуюм ихтисоси идоракунии давлатӣ ва тӯли 5 моҳ мешавад ки дар бонки ҳумо, яъне бонки ҳумои амин Душанбе кор ва фаъолият карда истодам ба ҳайси мутахассиси қарзӣ ва тӯли 1 моҳи дигар мешавад ки дар телевизиони Баҳористон дар барномаи 1 соат бахши 1 филми тасвирӣ ва 1 гулро пеш бурда истодам. беҳтарин. ва мо дар охири барнома ба шумо хушиҳо, саломативу сарбаландӣ орзумандем ва боварӣ дорем ки дар зиндагӣ шумо муваффақ мешавед ва номбардори
қаҳрамон модари худ мегардед ва мо аз ин паси экран ба модари шумо арзи сипос мекунем ки ба шуморо ин қадар дастгирӣ кардан ва як духтарро танҳо нагузоштанд ва имрӯз ин духтар соҳиби касб аст, соҳиби маълумот аст ва соҳиби илми хуб аст. дар охир чӣ гуфтанӣ ҳастед? Шояд барои модари худ як шеъре қироат мекунед ва меҳри худро аз паси экран ба он нафар баён мекунед? ман агар барои модарам ҳазорҳо суханҳо бигӯям, ин кам аст, чунки онҳо бениҳоят заҳматҳо барои ман кашиданд, бениҳоят ранҷҳое кашиданд ва то имрӯз барои ҳар як фаъолияти ман дар бари ман рост ҳастанду барои ҳар як дастовардҳое ки ман то имрӯз ба даст овардам онҳо фахр мекунанд ки чунин духтар доранд. Ва ман мехоҳам дар охир ба модарам сипос гӯям, чун то имрӯз дар ин сахтӣ, дар ҳама ин камбудӣ, дар ҳама ин пастиву баландӣ онҳо дар бари ман буданд. Ва мехоҳам дар охири барнома барои модарам 4 мисра шеър қироат намоям ва ин маънои онро дорад ки модарон ҳама бузурганд, мо ҳам низ оянда модар мешавем ва бояд ба қадри модарони худ бирасем, чунки агар ба қадри модар имрӯз мо нарасем, фардо мо ки модар шудем, фарзандони мо ҳамон рафтореро мекунанд ки мо бо модари худ кардем. Обрӯи аҳли дин аз хоки пои модар аст. Ҳарчи доранд ин ҷамоат аз дуои модар аст. онче ки дар васфи биҳишт фармуд Қуръони Карим, соҳиби Қуръон бигуфт зери пои модар аст. ташаккури зиёд ки ба барнома омадед ва аз номи кулли обуначиён ба шумо хушбахтӣ саломатӣ хоҳонем ва боварӣ дорем ки дар оянда номбардори ин ватан, номбардори модари меҳрубонатон мегардед. Ташаккури зиёд.